Салом бинандагони азиз, хушомадед ба канали Диққат ТВ. Имрӯз дар навор гап мезанем дар бораи халқи қирғиз. Обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед. Рафтем. Қирғизҳо мардуми туркнажод бо омехтаи муғулоӣ мебошанд. Динашон асосан ислом, мазҳаби суннии ҳанафия. Забонашон қирғизӣ буда ба гурӯҳи забонҳои туркӣ кипчакӣ дохил мешавад. Шумораи қирғизҳо дар Қирғизистон 5 миллион, дар Узбекистон 274,000 нафар, дар Хитой 232,000 нафар, дар Русия 103,000 нафар, дар Тоҷикистон 74,000 нафар, дар Қазоқистон 26,000 нафар, дар Туркия 6,000 нафар, дар Украина 1200 нафар, дар Афғонистон 1100 нафар, дар Канада 1400 нафар, дар Италия 900 нафар ва дар тамоми ҷаҳон ҳамагӣ ҳудуди 6 миллион нафар мебошанд. Аз ҷиҳати антропологӣ, қирғиз ба нажоди Сибири ҷанубӣ, омехтаи нажодҳои муғулоидӣ ва аврупоӣ дохил мешавад. Ҷамъиятҳои қирғизҳо инчунин дар Узбекистон, Хитой, Тоҷикистон, Русия, Қазоқистон, Туркия ва Афғонистон вуҷуд доранд. Аҷдодони қирғизҳо, қирғизҳои енисеӣ, яке аз халқҳои қадимаи чорводор ва кӯчманчӣ буданд ва аз замонҳои қадим дар қаламрави Сибири ҷанубӣ дар болоҳои Енисей ва Олтой истиқомат мекарданд. Дар Олтой, яке аз шохаҳои қирғизҳои Енисей, дар якҷоягӣ бо кипчакҳои шарқӣ сарнавишти мустақилро оғоз карданд. Маҳз дар ҳамин давраи таърих, дар асрҳои 10-12 забони қирғизӣ ташаккул ёфт. Қирғизҳои Олтой аз ҷумлаи нахустин халқҳои турк буданд, ки ба Чингизхон барои хизмат савганд ёд карданд ва бахше аз империяи Муғулистон шуданд. Онҳо дар муборизаҳои байналмилалии чингизоидҳо барои қудрати олӣ дар империяҳои байни Ҳайду ва Хубилай фаъолона иштирок карданд. Дар асрҳои 13-14 қисми бештари қирғизҳои Олтой ба Тионшон дар вилояти Чагатай империяи Муғулистон кӯчиданд ва ҳамон вақт онҳо исломро қабул карданд. Қирғизҳо ҳамчун мардум оқибат дар асрҳои 15-16 таъсис шуда намуди зоҳирии муосирашонро пайдо карданд. Аз қадимулайём аҷдодони қирғизҳо бо муғулҳо муносибати зич доштанд ва дар вақти империяи муғулҳо низ яке аз халқҳои пешсаф ба шумор мерафтанд. Аз ҷиҳати генетикӣ қирғизҳо ба уйғурҳо ва қазоқҳо наздиканд. Калимаи қирғиз аз калимаи туркии кирк гирифта шуда маънояш чил мебошад ва ба гуфтаи ривоятҳо гӯё гап сари чил қавми аҷдодони қирғизӣ меравад. Инчунин ҳаст ривоятҳое ки маънои қирғизро ҳамчун уқоб ва ҳамчун қиркунанда маънидод мекунанд. Маданияти халқи қирғиз аз достони миллии Манас маншаъ мегирад. Ин достон мисли шоҳномаи тоҷикон аст. Дар ин достон фарҳанг, фалсафа, ҷаҳонбинӣ, таърих ва анъанаҳои мардумии қирғиз тасвир шудаанд. Достони Манас иборат аз 5 миллион хат навиштаҷот буда, ба китоби рекордҳои Гиннес ҳамчун калонтарин ва дарозтарин достон дар таърихи ҷаҳон ворид карда шудааст. Дар байни халқи қирғиз чунин бозиҳо маъмул аст: асбдавонӣ, бузкашӣ, шикор бо уқоб ва ғайра. Бародарони азиз, имрӯзҳо дар сарҳади Қирғизистону Тоҷикистон муноқишаҳо мешаванд, вале ин маънои онро надорад, ки ҳамаи халқи қирғиз душмананд. Ин муноқишаҳоро гурӯҳҳои махсуси сиёсӣ аз тарафи Қирғизистон, ки зидди сиёсати имрӯзаи давлаташон ҳастанд, ташкил мекунанд, ки ба ҳадафҳои сиёсии худ бирасанд. Албатта давлати Тоҷикистон низ бояд хомӯш наистоду ҷавоби арзанда диҳад ва зудтар талаби муайянсозии хати сарҳадӣ гашта дар якҷоягӣ сарҳадро тақсимот ва муайян кунанд. ҳозир хати марз дар қисме аз минтақаҳо номуайян аст, яъне заминҳо баҳсӣ ҳастанд. Ворухи тоҷикӣ дар дохили Қирғизистон анклав аст, мисли ҷазира, ва ҳар гоҳе ки муносибатҳо сард мешаванд, қирғизҳо дар рав роҳи Исфара ворухро, ки аз ҳудуди Қирғизистон мегузарад, мебанданд ва ворух дар блокада меафтад. Яъне касе ба ворух рафта ё аз он ҷо касе баромада наметавонад. Ворух ҳозир анклав шудааст, аммо агар харитаҳои Тоҷикистону Қирғизистони давраи Иттиҳоди Шӯравиро бинем, Ворух бо Исфара пайваст буд, яъне анклав набуду пайваст бо Тоҷикистон буд. Ғайр аз Ворух дар ҳудуди Қирғизистон боз анклави Сохи Узбекистон, ки он низ тоҷикнишин аст, ҷойгир аст. Анклави ҳозираи Сох низ мувофиқи харитаҳои давраи Иттиҳоди Шӯравӣ анклав набуд.
шояд ҳукумати худи қирғизистон пеш аз худ ин корҳоро карда истодаанд ё шояд бо амри Москав. Қирғизистон аз Москав бениҳоят вобастагӣ дорад ва Москав ки таъсир расонида метавонад ба Қирғизистон ин имкониятҳояшро барои ноором кардани вазъ байни ду халқу давлат яъне тоҷику қирғиз ё қирғизу узбек шояд истифода барад ва ман боварӣ дорам ки ин имкониятро Москав истифода мебарад, чунки ба Москав Қирғизистону Тоҷикистони обод пешрафтаву итtifоқ лозим нест, зеро муҳоҷирону қувваи кории тоҷику қирғизу узбек дигар муҳтоҷи Русия нахоҳанд шуд ва гапи Русияро низ нахоҳанд гирифт, яъне муттаҳами Русия нахоҳанд буд. Ин назари сиёсӣ аст ва он ҷон дорад. ҳама корҳо бо сиёсат алоқамандӣ доранд. Барои ҳамин мо бояд зираку ҳушёр бошем ва ҳамаи халқи қирғизро бояд душман нагӯем, чунки ин хато аст. дар байни мо ҷангандозони хориҷӣ низ яъне қувваи сеюм низ метавонанд ҳаракатҳо баранд. ҷанг ҳамавақт ба несту нобудӣ мебарад, вале агар лозим ояд мо бояд барои ҳимояи сарҳади худ ҳамавақт омода бошем. аммо мо халқи сулҳпарварем ва маззаи ҷангро низ аллакай чашидаем ва барои ҳамин намехоҳем ҷангро буз. аммо ҷанг карда метавонем. инро бояд ҳар як душмани мо донад. ба бародарони қирғиз ободиву оромиро таманно дорем. бо ҳамин навор ба охир мерасад. ташаккур барои диққататон. ба канал ҳатман обуна шавед, лайку тақсимро фаромӯш накунед. хайр дар амони худо бошед.